салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов ҳаст. Ман боварии комил дорам ки чандин нафароне ки айни замон ҳамин наворро дида истоданд, албатта ки бо истифодаи ҳамин гуна телефонҳои мобилӣ аст ва боварии комил дорам ки чандин нафарони шумо шунидагӣ ҳастед ки истифодаи телефонҳои мобилӣ ба саратони мағзи сар оварда мерасонад, ё ин ки ба ҳомиладорӣ зарар дорад, ё ин ки агар ҳангоми дар киса мондан метавонад ки мардонагиро паст кунад ва умуман дар бораи зарарҳои телефонҳои мобилӣ боварӣ дорам бисёриҳои шумо шунидагӣ ҳастед ва имрӯз ман кӯшиш мекунам ки бо далелу фактҳо ба шумо исбот намоям ки ин телефон, яъне телефони мобилӣ ба шумо зарар дорад ё ин ки не ва умуман чӣ зарарҳо дорад ва мо бояд чӣ гуна онро истифода барем. дӯстони аз пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, мехоҳам як эълони хурдро ба шумо расонам. Чӣ хеле ки шумо огаҳ ҳастед, дар вақти авҷи пандемияи коронавирус мо чандин маротиба дар саҳифаи инстаграм худ эфир гузаронида будем ва ба саволҳои мардум дар мавзӯи коронавирус ҷавоб гардонида будем ва мо тасмим гирифтем ки дар мавзӯъҳои дигари тиббӣ, яъне дар мавзӯъҳое ки робита ба тиб аст, боз кам кам ҳамин гуна эфирҳоро сар кунем ва ҳар нафаре ки инстаграм дошта бошад марҳамат дароед, обуна шавед ва интизори эфир шавед. Вале як хоҳиши дигар аз ҳар яки шумо дорам дӯстони азиз, ки барои ман бениҳоят муҳим аст. Хоҳиш мекунам ки ҳар нафаре ки инстаграм дошта бошад дар зери ҳамин навор дар комментария плюс монед, ҳар нафаре ки надошта бошад хоҳиш мекунам ки минус гузоред ва мо ҳисоб мекунем ки чанд нафар дорад, чанд нафар надорад ва баъд ба хулоса меоем ки ҳамин эфирҳоро дар ютуб гузаронем ё ин ки дар инстаграм. Хоҳиш мекунам ки дар зери ҳамин навор дар комментария плюс ё минус гузоред. дӯстони аз телефонҳои мобилӣ аз худ нур мебароранд, яъне излучение, ва бояд гуфт ки барои оне ки шумо фаҳмед ки ин нурҳо ба шумо зарар доранд ё ин ки не, шумо бояд донед ки ҳамин нурҳо ман гӯем асосан ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Ин нурҳои ионӣ ва ғайри ионӣ, яъне ба забони русӣ мегӯянд ионизирующие ва неионизирующие. ва ба нурҳои ионӣ дохил мешаванд нурҳои рентгенӣ ва дохил мешаванд нурҳои ультрабунавш ва нурҳои гамма нурҳо. ва ҳар се ин нурҳое ки ман номбар кардам, инҳо вақте ки ба организм таъсир мерасонад, қобилияти вайрон кардани занҷири ДНК-ро доранд ки ба оқибат ба саратон оварда мерасонад. Вале чӣ хеле ки гуфтам, нурҳои рентгенӣ ки ҳастанд, онро дар рентген истифода мебаранд ва вақте ки дар рентген шумо худро рентген мекунед, аз ҳад агар зиёди бад бошад, ин қобилияти вайрон кардани ҳамон ДНК-и ҳуҷайраҳои бадани шуморо дорад ва оқибат метавонад ки ба саратон оварад. Агар аз ҳад зиёди бад бошад, метавонад ки ба бемориҳои саратонӣ оварда расонад. Вале агар оиди телефонҳои мобилӣ гап занем дӯстони азиз, албатта ки онҳо аз худ излучение ки доранд, яъне ҳамон нурҳое ки мебароранд, онҳо ғайри ионӣ ҳастанд ва онҳо қобилияти вайрон кардани ДНК-и ҳуҷайраҳои бадани моро надоранд. Агар ки гӯем ки дар ҳамон дозировкае ки айни замон истифода мешавад дар телефонҳои мобилӣ, дар микроволновкаҳо, дар радио, он дозировкае ки истифода мешавад, ҳамон миқдор, онҳо албатта ки қобилияти вайрон кардани ДНК-ро надоранд. ва бояд гуфт ки ин нурҳои ки дар телефон истифода мешаванд, нурҳои ғайриёнӣ, ино нурҳои дароз ҳастанд ва вақте ки дозировкаи зиёди он истифода мешавад, яъне истифода бурда мешавад, қобилияти гармидиҳӣ дорад ва барои ҳамин вақте ки шумо муддати дароз бо телефон суҳбат мекунед, агар аҳамият дода бошед, телефони шумо гарм мешавад ва инчунин барои ҳамин нурҳоро дар микроволновкаҳо истифода мебаранд барои гарм кардану пухтани намедонам хӯрокҳо. дар ин 10 солаи охир дӯстони азиз бениҳоят зиёд таҳқиқотҳо гузаронида шуданд ва ягонтаи он исбот накард ки телефонҳои мобилӣ метавонад ки ба саратони мағзи сар оварда расонад ё ин ки ба ҳомиладорӣ зарар дошта бошад. ва дар бисёр ҳолатҳо вақте ки шахс бемор мешавад ва бемориҳо гирифтор мешавад, он албатта ки сабабҳои бемории худро мекобад ва вақте ки дар Амрико шахсоне ки ба бемории саратони мағзи сар гирифтор буданд ба духтур муроҷиат мекарданд, бо духтур суҳбат мекарданд, духтур аз онҳо мепурсид ки шумо оё телефонҳои мобилиро зиёд истифода мебурдед? Албатта ки он беморҳо мегуфтанд ки бале, ба хотире ки дар гӯем ки подсознанияи худ онҳо бемории худро, яъне ки сабабашро мекуфтанд ва сабаби бемории худро дар ҳамин медиданд. Вале аз рӯзе ки телефонҳои мобилӣ баромадааст, гӯем ки ва пеш аз он ҳам ҳисоб кунем ва баъди телефонҳои мобилӣ баромаданаш, ҳамон мувофиқи статистика гирифторони бемории саратони мағзи сар дӯстони азиз тағйир наёфтааст, яъне на зиёд шудааст, на кам шудааст. Чӣ хеле ки буд дар як сол чанд нафаре ки гирифтор ба ин беморӣ мешуданд, ҳамон миқдор омада истодааст дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир ба хулоса омадан мумкин аст ки телефонҳои мобилӣ наметавонад ки яъне ки сабаби пайдоиши саратони мағзи сар шуда бошад.
таҳқиқотҳое ки 100% исбот карда бошад ки телефонҳои мобилӣ ба саратони мағзи сар оварда мерасонад ё ин ки ба ҳомиладорӣ зарар дорад вуҷуд надорад ва аз сабабе ки телефонҳои мобилӣ нав якчанд даҳсола шуд баромадааст, созмони тандурустии ҷаҳонӣ телефонҳои мобилиро ба гурӯҳи потенсиально опасных дохил кардааст ва барои ҳамин маслиҳат медиҳад ки шумо агар имконият дошта бошед ҳамон қадар аз телефонҳои мобилии худ камтар истифода баред, ба хотире ки номуайянӣ ҳанӯз вуҷуд дорад. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки фаҳм мондам, телефонҳои мобилӣ наметавонанд ки сабаби пайдоиши саратони мағзи сар шуда бошанд ва ё ин ки ба ҳомиладорӣ зарар дошта бошанд, вале як зарари он албатта ки исбот шудааст, ин зарар ба чашмони шумо аст. Дӯстони азиз, вақте ки шумо зиёд телефонҳои мобилиро истифода мебаред, яъне нигоҳ мекунед, бозӣ мекунед ё чи мехонед муддати дароз, албатта ки чашмони шумо қобилияти ашёҳоро аз дур диданро гум мекунад ва шумо танҳо ашёҳое ки дар шумо наздик аст онҳоро дида метавонед ва инро ба забони тиббӣ, ба забони русӣ гӯем близорукост мегӯям ва ин ҳам як навъи куршавӣ аст. ва ба ҳамин хотир ба шумо маслиҳат медиҳам дӯстони азиз ки телефонҳои мобилиро вақте бисёр назар мекунед, 20 дақиқа 30 дақиқа вақте назар кардед, як 10-15 дақиқа танаффус кунед. ва бояд гуфт ки телефонҳои мобилӣ албатта ки барои бозӣ ихтироъ шудагӣ нест, ба ҳамин хотир барои чӣ ихтироъ шудааст фикр мекунам шумо медонед ва барои ҳамон бояд истифода бурд. инчунин телефонҳои мобилӣ метавонанд ки ба вайроншавии асаб оварда расонад ё ин ки метавонад ки ба бемориҳои гӯш ва бояд гуфт ки ин дар ҳоле рух медиҳад ки шахс бениҳоят зиёд муддати тӯлонӣ бетанаффус бо телефон суҳбат мекунанд ва ҳастанд шахсоне ки 5-6 соат дар як рӯз суҳбат мекунанд ва вақте бо онҳо ҳамсуҳбат мешавед, онҳо албатта ки аз вайроншавии асаб, аз харобшавии асаб шикоят мекунанд ё ин ки аз пастшавии шунавоӣ. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, телефонҳои мобилиро камтар истифода баред ва бо танаффус ва вақте ҳамсуҳбат мешавед кӯшиш кунед ки 2-3 сантиметр аз гӯшҳои худ яъне ки дуртар гиред ва баъд ҳамсуҳбат шавед. дигар миф ё ин ки ягон гӯем ки афсонае ки дар байни мардум паҳн шудааст, ин албатта ин аст ки вақте телефонҳои мобилиро дар кисаи худ мегузоред, ин метавонад ки ба системаи мардонагӣ зарар дошта бошад ва мардонагиро гӯё ки паст кунад. албатта ин дурӯғ аст, ин ягон асос надорад, ба ҳамин хотир аз ин бехавотир бошед дӯстони азиз. инчунин ба шумо маслиҳат медиҳам ки 1-2 соат пеш аз хоб кардан телефонҳои мобилиро истифода накунед, махсусан шахсоне ки онҳоро дер хоб мебарад ё ин ки дар мобайни шаб чандин маротиба бедор мешаванд, ба хотире ки вақте ки пеш аз хоб шумо онро истифода мекунед, ҳамон равшание ки телефонҳои мобилӣ доранд ба чашми шумо таъсир мерасонад ва гармоне ки сабаби хоб кардани шумо мешавад, яъне мелатонин дар организми шумо кам ҳосил мешавад, яъне дар эпифиз гӯем, ва ин сабаб мешавад ки шуморо якбора дертар хоб барад. ҳамон мелатонин ҳосилшавиаш аз он вобаста аст ки вақте торик мешавад, ҳамон торикӣ ба чашми шумо таъсир мерасонад ва ҳамон гармони мелатонин дар шумо зиёд ҳосил мешавад ва шуморо хоб мебарад. ва вақте зиёд бо равшанӣ гӯем ки таъсир мекунед ба чашм, ҳамон мелатонин кам ҳосил мешавад, ба ҳамин хотир одамро дуруст хоб намебарад, дер хоб мебарад. пеш аз хоб, 1-2 соат пеш аз хоб кӯшиш кунед ки ба телефон нарасед ва онро истифода накунед. дар охир хулосагузорӣ карда мехоҳам як нуқтаи бениҳоят муҳимро ба шумо расонам дӯстони азиз ки телефонҳои мобилиро ҳамагӣ якчанд даҳсола пеш ихтироъ карданд ва барои оне ки исбот шавад ки ба кадом системаҳо зарар дорад, албатта ки якчанд даҳсолаи дигар лозим аст ва барои ҳамин ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳар қадаре ки метавонед ҳамон қадар телефонҳои мобилиро ба таври гӯем профилактикӣ камтар истифода баред. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳар куҷое ки метавонед ин наворро паҳн кунед ба ёру дӯстони худ албатта ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.